мард бояд ин кунад, мард бояд вай кунад, мард бояд бақувват бошад, мард бояд пул кор кунад, мард бояд проблемаоши худаш ҳал кунад, мард бояд ягонҷош дар кунад, жалоб накарда ҳамао ханда карда гардад. мард бояд фақат аспаи оила шавад. баъзе мардҳо чанд сол дар мусофирӣ мегарданд, баъзеҳо чанд қадар аз банк қарзшон ҳаст, баъзеҳо бениҳоят дар кори вазнин, лекин ҳамашон фақат дар фикри оила. бисёри занҳо, на ҳамаш, ғайр аз додзанӣ, ғайр аз ханиқабеҳ задан ба шаварашон дигар кора намекунанд. дар ҳақиқат мард ҳам инсон, мард ҳам монда мешавад, мард ҳам бемор мешавад, мард ҳам ғамгин мешавад. рӯзҳое мешавад ки мард бепул мемонад, лекин ба ҳеҷ кас намегӯяд мард ҳамеша пуртоқат. қуввати мард ин фақат тоқат кардани мушкиле не. қуввати мард ин суханҳои нағз ва меҳрубонӣ аз тарафи зан. хоҳарони азиз, падари фарзандатонро эҳтиёт кунедтон. саломат боштон.